مسئله کشتارهای پای در هم. даврон зоҳидзода раиси шаҳри конибодом рӯзи 25 июл аввалин шуда дар бораи ҳукми қотилони чандин сокинони ин шаҳр иттилоъ дод. охири моҳи декабри соли 2024 4 нафар сокинони шаҳри конибодомро мақомоти интизомӣ боздошт карда буд ва тӯли ин 7 моҳ дар бораи онҳо маълумоти расмӣ нашр намешуд. додстонии кулли тоҷикистон он вақт хабар дода буд ки солеҳҷон худойбердиев, аҳадҷон тухтаев, манучер одилов ва бахтиёр равшановро бо иттиҳоми даст доштан дар кушторҳои пайҳам дар конибодом дастгир кард. 4 нафаре ки шумо гуфтед номбар кардед барои содир намудани ҷиноятҳои куштор гунаҳкор дониста шудааст. нисбаташон ҷазои якумра маҳрум сохтан аз озодӣ татбиқ карда шудааст. аллакай шумо тариқи мана расонаҳои ахбори omma аз ҳисоби мана ахборотое ки мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқдодагӣ бархурдор ҳастед. ҳамин чизе ҳозир ман гуфта метавонам халосон маълумотам ки дар дасти мо ҳаст. бумобарон шаҳрвандони ҷумҳурии тоҷикистон Сатторов Марат дар идомаи гуфтаҳои раиси шаҳри конибодом намояндаи шӯъбаи корҳои дохилии ин шаҳр гуфт ки танҳо нисбати ҳукми ҳабси абад гирифтани солеҳҷон худойбердиев, аҳадҷон тухтаев, бахтиёр равшанов ва Марат Сатторов маълумот дорад, вале дар бораи тақдири парвандаи манучер одилов иттилоъ надоранд. ҳамчунин гуфта нашуд ки саркардаҳои гурӯҳ кӣ буданд ва мақсади ин амали онҳо чӣ будааст. вале бо дархости тоҷикистон дар пайванд ба ин кушторҳо ду шаҳрванди қирғизистонро дар пайгарди расмӣ қарор доданд. вобаста ба 2 нафар шаҳрвандони ҷумҳурии қирғизистон тафтишот идома дорад. барои дастгир кардани онҳо мақомоти салоҳиятдорони ҷумҳурии қирғизистон чорбинои оперативии ҷустуҷӯи худро гузаронида истоданд. ному насабҳошон маълум, шахсиятҳошон шаҳрвандони ҷумҳурии қирғизистон Исаев Норболсун, Мақсадбек ва Қутманбек низ аз рӯи нақшаи қаблан таҳрир намуданашон дар якҷоягӣ ҷинояти кушторро содир карданд ва онҳо мавриди ҷустуҷӯи расмӣ қарор доранд. нафароне ки тибқи ҳукми додгоҳи олӣ ба ҳабси абад маҳкум шуданд дар маҷмӯъ ба куштори 23 нафар аз ҷумла 8 ноболиғ гунаҳкор дониста мешаванд. қаблан пайвандони ин боздоштшудагон даст доштан дар кушторҳои пайдарпайро зери суол ва шубҳа бурда буданд. дар ҳоле ки мақомоти интизомӣ баъд аз боздошти гумонзадҳо дар 7 моҳи охир тафсилоте надоданд, баъзе аз наздикони кушташудаҳо мегӯянд мақомот гумонзадҳоро ба ҷои ҳодиса оварданд ва далелҳои шаъиро нишон доданд. порае аз чунин наворҳо ба шабакаҳои иҷтимоӣ роҳ ёфтааст, аммо видеои пурраи он дастрас нест. бо гузашти 1.5 сол аз кушторҳои пайҳам ва асроромез дар конибодом баъзе аз нигарониҳо ҳамчунон боқист. санҷиши мошинҳо ки аз нимаи моҳи декабри соли 2024 дар даромадгоҳи шаҳри конибодом ба роҳ монда шуда буд идома дорад, вале низомиён ки дар хаймаҳои махсус ба таври шабонарӯзӣ минтақаро посбонӣ мекарданд дар аввали моҳи апрели имсол ба ин кори худ поён доданд. фарзон муҳаммадӣ, радиои озодии шаҳри конибодом.